гуфтугӯ аз натиҷаи кори додгоҳҳои Тоҷикистон дар соли 2022. Дар қиёс ба дигар нишастҳои хабарӣ ба додгоҳи олии рӯзноманигорон камтар омаданд. Як баҳси асосӣ дар нишаст ба қазияи ду судя ё додраси боздоштшуда рабт гирифт. Хабарнигорон аз раиси додгоҳи олӣ пурсиданд, ки Ҳомидҷон Муҳаммадзода, раиси собиқи додгоҳи шаҳри Хуҷанд, 4 моҳ пеш ба 2 соли зиндон маҳкум шуд, вале чаро ҳоло дар озодӣ аст? 2 сол зиндонӣ ҷазо гирифтанд. Уно қариб 1 сол дар ҷойҳои маҳрумӣ аз озодӣ қарор доштанд. Ва қонунгузории кишвари мо муайян кардагӣ аст, ки дар кадом ҳолатҳо шахсе ки маҳкум шудааст пеш аз муҳлат аз ҷавобгарӣ ҷиноятӣ ё озод карда мешавад ё ба муассисаи ислоҳие ки режимаш дигар аст гузаронда мешавад. Адои ҷазои ҷиноятӣ идома дорад. Бо кадом ҷиноятҳо? раиси додгоҳи олӣ ҳамчунин хабар дод, ки баррасии парвандаи Рустам Саидаҳмадзода додраси пешини додгоҳи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров идома дорад. Саидаҳмадзода ба ҳукми сафедаш маъруф аст. корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҳукми сафеди Рустам Саидаҳмадзода ситоиш карданд. раиси додгоҳи олӣ аз ин таърифҳо нороҳат буд. баъди 9 моҳи эътирозҳо дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, раиси додгоҳи олӣ парвандаи онҳоро шарҳ дод. Шермуҳаммад Шоҳиён дар ин нишаст гуфт, додгоҳи олӣ 109 нафарро дар робита ба ҳаводиси Бадахшон ба зиндон маҳкум кардааст. созмонҳои ҳомии ҳуқуқ аз саркӯби эътирозҳо ва мурофиаҳои пӯшидаи додгоҳии фаъолон аз Бадахшон борҳо нигаронӣ карданд. қазияи Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, рӯзноманигори боздоштшудаи тоҷик, аз мавзӯъҳои дигар дар нишасти хабарии додгоҳи олӣ буд. Ин рӯзноманигор дар номае аз дохили боздоштгоҳ навишт, ӯро сахт шиканҷа карданд, то гуноҳи нокардаашро ба гардан гирад. намояндаи додгоҳи олӣ мегӯяд, шиканҷа шудани рӯзноманигор тасдиқ нашуд ва додгоҳ ӯро ба 7 соли зиндон маҳкум кард. дар Тоҷикистон беш аз 400 додрас фаъолият мекунанд. Дар 10 соли ахир тақрибан 30 нафари онҳо барои содир кардани ҷиноят аз мансаб ронда шуданд.